شدم من از وطن برون ای وای پناهت بر خدا مادر موفق طلبی سورج جان برم از سورج جان برم سورد 1023 салом алейкум дӯстони азиз, дунё ҳама пури аз реклама. Дӯстони азиз, мо ҳам ним минутак реклама мекунем, баъдан боз навбат ба саҳнача. Дӯстони азиз, ширкати Манучерҷон аз Москва ба Қазоқистон такси мезанад, граница такси мезанад. Аз номи канали Бобои Холдорбой гап задем, иншолло скидка дорад. Агар дигар таксиё 10 000 бурдани бошад, акай Манучерҷон 8 000 да мебарад. ба хости Аллоҳ аз номи канали Бобои Холдорбой занг заред. Марҳамат, ина ман рақамҳояшро дар рӯи экран мемонам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдорбой занг заред. Зинда бошед.